салом дӯстон, ба фикрам мунтазири хабарҳои тоза будед. Хави аз роҳбарияти даста хоҳиш кардааст ки варианти бозгашти Мессиро дида бароянд. Лапорта худро дар назди Месси қарздор ҳис мекунад. Ба Нето талабгорон зиёд шудаанд. Фабрисио Романо инро тасдиқ мекунад. Барселона қадам ба қадам барои ба даста ҷалб кардани Кунде наздик мешавад. сохтмони варзишгоҳи Барселона ҷоннок карда мешавад. Даста тақрибан 1.5 миллиард евро сарф кардан мехоҳад. имрӯз мо бароятон маълумоти бештар дар бораи ин хабарҳо мегӯем. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо бароҳат чинед, мо бошад сар мекунем. футболи калон рӯзҳои наздик дар рӯи экранҳои телевизионҳо меояд. пазмони футболи аврупоӣ шудед? Пас аз ҳоло метавонед бозиҳои дӯстонаи дастаи писандидаатонро тамошо кунед. нугуфта намонад, аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва бозиҳои футболиро ҷолибу диданӣ кунед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди барсатиҷие. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. баъди ба анҷом расидани мавсим дар варзишгоҳи собиқ Камп Нау ва ҳоло Spotify Камп Нау корҳои сохтмонӣ шурӯъ шуд. демонтажи қабати сеюм тобистони соли 2023 оғоз мешавад. дар мавсими 2023-2024 даста бозиҳои хонагии худро дар варзишгоҳи Олимпик ки дар теппаи Манҷуӣ ки дар қисмати ҷанубу ғарбии шаҳр ҷойгир аст мегузаронад. таъмири Камп Нау то мавсими 2024-2025 идома хоҳад ёфт, аммо даста метавонад бо 50% ғунҷоиши мухлисон бозиҳояшро гузаронад. раванди корҳои таъмириро дар танаффуси Ла Лигаи Испания дар давраи чемпионати ҷаҳон ҷонноктар мекунанд. рӯзҳои наздик даста тасмим дорад ки тендер бо маблағи 4.6 миллион евро эълон кунад. ҳадаф ин аст ки то декабри соли ҷорӣ як қисми зинаи сеюм ва 3182 ҷойи нишастро таъмир кунанд. тибқи иттилои сомонаи расмии Барселона, арзиши лоиҳа барои ба пуррагӣ аз таъмир баровардани варзишгоҳ аз 1.5 миллиард евро зиёд нахоҳад буд. бошгоҳи Наполи барои харидорӣ кардани Нето бо худи бозингар дар тамос шудааст. ба дарвозабони эҳтиётии Барселона дигар тимҳо низ рақобат карда истодаанд. аз Премер-лигаи Англия дастаи Фулхем низ хоҳиши ба даста ҷалб кардани ин дарвозабонро кардааст. сармураббии дастаи Фулхем Марко Силва шахсан ин гузаришро мехоҳад. ӯ ҳатто дар вақти сармураббии дастаи Отфорд буданаш талаб карда буд ки Неторо харидорӣ кунанд. тибқи маълумотҳо Наполи аллакай барои Нето пешниҳоди расмӣ кардааст. ба иттилои Фабрисио Романо, Фулхем низ барои анҷоми гузариш корҳои заруриро шурӯъ кардааст. даста ҳамзамон бо Арсенал барои Лено гуфтушунӣ дорад, вале маблағи гузариш ва раванди кор то ҳол дақиқ нест. ба ҳамин хотир Фулхем ҳамчун варианти эҳтиётӣ мехоҳад бо Барселона низ музокирот кунад. Барселона муддаии асосӣ дар рақобати Кунде шуд. то ин дам ҳамагон мунтазири гузариши Кунде ба Челси буданд. дар Лондон ҳатто мухлисон ин гузаришро анҷомёфта фикр мекарданд. ҳамаи гап дар сари тоқии логои мо ва сари Хави аст дӯстон. дар як занги телефонӣ ӯ ҳама корро ба фоидаи дастаи Барселона ҳал кард. гуфта мешавад ки Кунде шахсан бо Хави ва Томас Тухел ҳамсӯҳбат шудааст ва нақшаи онҳоро бобати ояндаи худ фаҳмидааст. ба Кунде фикру ақидаи Хави бештар писанд омад ва ӯ ба агенти худ гуфтааст ки варианти гузариш ба Барса бештар писандаш аст. Челси аз майдони рақобат барои Кунде берун шуд. бисёре аз наздикони Кунде бар он назаранд ки дастаи лондонӣ наметавонад хустаҳои шахсии ӯро амалӣ созад. роҳ барои ба даст овардани ин футболбоз ба тими каталонӣ ҳамвор шуд. аҷибаш ҳамин ки дар барномаи онлайн дархост гузоштан барои формаи дастаи каталонӣ мухлисон шоҳиди номи ӯ дар рӯйхат шудаанд. хай мебинем ку чӣ гап мешуда бошад. бояд қайд кунем ки як варианти дигари ин гузариш Депай метавонад ҷузъи ин трансфер шавад. чун рақобат барои мавқеъ дар ҳайат шадид шуд, ҷой барои Депай тангтар шудааст. гузариш ба дигар даста барои Депай ва Барса ба фоидаи кор мешавад. Барса медонад Севиля чӣ мехоҳад. Севиля бошад медонад ки Кунде ба Барса лозим аст. мунтазири ба расмият эълон шудани трансфер мемонем. Хави кӯшиш дорад то роҳи ба даста баргардонидани Мессиро ёбад. ӯ аз президенти даста хостааст ки имкони гузариши Мессиро дар тобистони оянда омӯзанд. Хави бо ситораи аргентинӣ Лео Месси муносибати наздики дӯстона дорад. ба ақидаи Хави омадани Месси ба даста метавонад ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ ва ҳам аз ҷиҳати баланд шудани сатҳи бозигузорӣ фоида расонад. омадани Месси ҳамзамон муносибати роҳбарияти дастаро бо бозингар ки дар вақти тарки даста карданаш вайрон шуда буд хуб кунад. ба фикрам ҳар ду ҷониб мехоҳанд ки Месси бутсиҳои худро ҳамчун бозингари
Барса кашол кунад, яъне дар Барса корномаашро хотима бахшад. Жерар Ромеро дар ин бобат гуфтааст ки хабаре аз бозгашти Месси надорад, вале ҳамин қадар медонад ки Лео бо Хави муносибати хуб дорад. Жоан Лапорта ҳеҷ кинае ба Месси надорад. Ӯ медонад ки Лео хафа шудааст, вале омода аст ки ҳар кори аз дасташ меомадаро кунад, то норозигии ба вуҷуд омадаро бартараф созад ва муносибатҳоро аз нав оғоз кунад. Кентои Лапорта кӯшиш карданд ки як вохӯрии тасодуфие бо Хорхе Месси ташкил кунанд ва имкони бозгашти Леоро дар тобистони оянда ҳамчун кори амалишаванда созанд. даста чунин фикр дорад ки барои баргардонидани Месси сабабҳо зиёданд ва хоҳиши ҳар ду тараф далели асосноктарин ба ҳисоб меравад. Инҷо бояд аз ҷониби даста қадами аввалин гузошта шавад. дарро бояд онҳо кӯшоянд ки Месси ба ҷое ки ба воя расиду рушд кард ва дастовардҳои назаррасро шомил шуд баргардад ва корномаи варзишиашро хотима диҳад. Як козери дигари даста ҳамин аст ки онҳо ба Месси дастаеро акнун пешниҳод мекунанд ки дар рӯйхати дастаҳои пурзури Аврупо шомил аст ва дар мусобиқотҳои аврупоӣ рақобат мекунад. Онҳо медонанд ки Месси муборизаро дуст медорад. Маълум аст ки ба Месси пешниҳодҳои дигар низ хоҳанд буд, вале ба ҳар ҳол ҳамагон умедворанд ки ӯ ба қалби худ гӯш карда амал мекунад. бозгашт ба Барса барои Месси низ муҳим мебошад. Оилааш дар Каталония одат кардаанд. ғайр аз ин ӯ ба кӯдаконаш ваъда додааст ки рӯзе ба Барса бармегардад. шояд ин рӯз фаро расида истодааст. ба ҳамин тамом то хабарҳои баъди сиҳату саломат бимонед. Адиос кулерс.